ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. ирӯз 3 ноябри соли 2023 бачаҳои азиз, ирӯза навор Daewoo Nexi, Leganze, Lacetti, Opel Astra F, Astra G, Nissan, Volkswagen, хулоса беҳтарин мошина барои шумо тамошо кунед. дар ҳамин навор лайкҳоро бизанем бачаҳо, дар комментария ҳатман нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. мо иншоалло аз рӯи комментария навор мекунем барои тамошобино. барои реклама рақам мондагия имо WhatsApp, хона, мошин, замин, квартира боша, агар техникао компания, офис, аппаратҳои умуман чизе ки барои фурӯши реклама боша, агар мо рекламаш мекунем. лайкотона бизанен, мо шумода бахелӣ намезем бачаҳои азиз. подписатсия кунен агар шумо мошини хари ҳаққӣ бошен. элона тамошо кунен, лайкҳоро бизанен, дар ҷои барҳо бишинен. мо навора сар мекунем бачаҳо. мошини фурӯши якин мо дӯстони азиз, Opel Astra G дар шаҳри Душанбе соли 2006 бо нархи 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила ҳам дорад. бардори азиз, рақамҳои мегафони Тоҷикистон WhatsApp доранд. 24 соат метавонед муроҷиат кунед аз номи канали Auto TV. мотор 1.6 инжекторай, краскаш 100%, балонош 100%. 6 моҳ мега пештар аз вагон мошина харидаем, хидмон ҳай кардем, срочно суммон дар кора мепӯшем. хулоса ки мошин даст ба даст шидагӣ нестай, як нафар харида ҳай кардагиай. мошинча тоза, ходовой 100%, коробка механик, 6 моҳа ҳуҷҷат дора. дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский райони бачаҳои азиз. ҳай бо касоне ки мехаранд дар ҳамин рақамҳошон занг мезанен, дар WhatsAppшон муроҷиат мекунед. худотон бо гап занем бачаҳои азиз. дуюм мошини фурӯшӣ дӯстони гиромии ман, Opel Astra F ки шумо дар комментария ҳатман менависед дар ҳар як навори мо. соли 2000 дар Фархори Бостонӣ, нархиш 42,000 сомониай, сӯзишвориш бензини газай, дар кузофи седанай, мотор 1.8ай, коробкаш механикаҳай. дар ҳолати хуб қарор дора мошин, 4 та балони 70-80%, мотор, коробка ходовой созай, бензини газ кор мекуна, ҳар дашқатӣ хулоса мерезен гази бензина мегарден. соли мошин кӯҳна нестай бачаҳо, 2000 сол, мисол 91-92 нестай ки чашкош варид дошта боша ё ки баъзе ҷош пусидагӣ боша. ҳолати мошин хубай, 42,000 сомонӣ нархиш. касе ки мехара рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. лайкотона бачаҳо азиз бизанед, дар ҳамон тарафи дасти чап лайкай биҷиқ, далши тамошо кун. мошини фурӯшии сеюм дӯстони азиз, Astra F Caravan. касоне ки хоҳиши харидории каравана дорен, 33,000 сомон нархиш, дар кузофи универсал. айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад, бо нархи 33,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвори мошин бензини газ, кузов универсалне, краскаш ҳами жолти краска, ҳами хел краска, короче ҷашб карданистан. объем мотор 1.6 литр, коробкаш механика, пробегаш 1234 километр қайд кардагиан. дар ҳолати хуб қарор дора мошин, харидор бошӣ бо муомила ҳам дора. марамат дӯстони азиз, касоне ки мехарен рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. худотон занг за аз ҳола аҳволи мошин бо хабардор шудем дӯстони азиз. мошини фурӯшии чорум дӯстони азиз, Daewoo Nexi. касоне ки мехара марамат кунед, солиш 1996, ҳаму территория спитамендаи мошинча, 16,000 сомонӣ нархнома наистагиан. бензини газ, дар кузофи седан, мотор 1.6, 12345 километр пробег ҳам гаштаги мошин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, кузов камтар кор дорад, аккумулятор нав, балоно 2 та пеш навай, 2 та игаш мақсад нав нест, кӯҳна ҳам нестай, хулоса дар ҳолати гардишай. документ дора, илтимос беҳуда занг мо назанед дӯстони азиз. дӯстон тамошобинони азиз, ҳамин лайкотона монен, хона ва замини квартиро боша, агар равонаш кунем мода, мо иншоалло рекламаш мекунем дар навораи баъд. на ҳамин хел чӣ хеле кам бачаҳо рози кардан.
ماشین فروشی پنجم دوستان عزیز مرسدس بنز یک کلاس پیشنهاد چید باری شما تو زاک خشراکای مکانیکا ماشین سالش 1995 رقمش موندگی برای مراجعت کردن در هیستوری خدمات ماشین 37000 سومانی نرخش подписчикои ҳисори лайкора бижахин шер бачо ба дизел мегарда мошин кузов седан мотор 2 литр коробка механика айни ҳол мошин дар ҳисор қарор дорад дӯстон азиз наварои мо шумода писанд ҳаст нест ҳатман дар комментария қайд кунед баъд нависем ба шумо аз кадом маркаи мошини мо пешниҳод кунем дар навори баъдина иншоалло мо ҳам мошина мековем миёвем то ҳадди имкон баъри тамошобинот чо мекунем пешниҳод мекунем дӯстон азиз ҳолати мошина хуб қайд кардам ба дизел дизел дар ҳисор 37000 сомон нархаш солиш 95 боз камтар муомила ҳам дорад мошини фурӯши навбатӣ Nissan Maxima Maximoи 41000 сомона солои 2004 састаниёи чотка дӯстон азиз бензини холиқати мошин мегарда хоб солиш 2004 сол мотор 3 литр коробкаш механикай мошин ҳама ҷош 100% мисол мози бугум ки балонош 100% коробкаш 100% кузов ҳама қонуни қоида 100% мегем хато намекунем чунки дар ҷа қайд кардаем ки ҳамин мошинча понни қонуни қоида қатъи 100% ягон гарам расходи лишиша мекунен ҳай мекунен мегарден нисанхарой қазиқ бошен агар рақамошон занг занен илтимос кардагиян ки беҳуда нороҳатмон накунен солиш 2004 сол 41000 сомонӣ нархаш боз камтар муомила ҳам дора беҳуда занг назанен варианти алишӣ надора толка сум боша агар мефурӯшимша мошини фурӯшии навбатӣ ҳастан нафарое ки Toyota Mark духостен дар комментария ҳатман мода нависен ки бале солиш 1997 дар душанбе қарор дорад бо нархи 29700 сомонӣ сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан краскаи сафеди хушроакай мотор д мошин хела гаштагия дӯстон азиз 195000 километр коробкаш автоматикай савдо дар назди мошин срочно фурӯшиай бо нархи 29700 сомонӣ сума бигирем биен болои капота партоен боз оиди нарх мо гап мезанем иншоалло бо ягон сум арзон ҳам мекунем маъқул шава агар ҳай кунен мисол ба хоси дилтон боша агар мошина бигирем бирен дӯстон азиз солиш 97 29700 марамат кунен усбет кунен бигиренша ҳолати хуб састаниш чотка кузов седан краскаи сафед мошини навбатӣ Volkswagen Golf солиш 2000 42000 сомонӣ нархаш дӯстон азиз мотор 1.4 литр мошин тоза камрасход кузови хэтчбек мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад задагӣ пусидагӣ надорад ду тирезаи пеш электропакет задни камера монитор балончаҳош пачка тонировка документ то охир сол срочно сум лозима мефурӯшемша нигоҳ кунед чӣ хеле маълумотои хушу додам бачо азиз ҳама тарафай электропакет ду донашай хуб тонировка дорад задни камера дора хуб састани мошин хулоса хушроакай Volkswagen Golf сол 2000 42000 сомон нархаш бачо азиз хай бо касоне ки мехарен рақамошон занг занед аз номи сомонаи авто тв гап занед иншоалло бо шумо скидка ҳам мекунам бачо азиз мошини навбатӣ дӯстони гиромӣ Daewoo Matiz коробкаш механикае рости матизчаи тоза ёфтем ака нархшам хушроакай 48000 сомонияй фикр мекунем ки мошин камрасходай солиш 2009 мегирен ягон грамм расходиш намекунем фақат ами бензин мерезен мегарден мотор 1.1 кузов хэтчбек бензини холӣ дар турсунзода дар ҳамон регараи мошин солиш 2009 коробкаш механика срочно фурӯшиай алиш намешава касоне ки мехаранд рақамош дар рӯи экран 919 муроҷиат кунед аз номи сомонаи авто тв дӯстон азиз хона ва замини квартиро боша бачаҳои азиз равонаш кунед мода мо иншоалло рекламаш мекунем дар навораи баъдна баҳри тамошобино ҳастанд нафарое ки мехаранд ҳастанд нафарое ки мисол тамошо мекунанд
اونا در افغانشان کنیم بچه ها نوارای ما را انشاءالله با اونا صاحب ماشین میشوند. ماشین فروشی نوبتی ما دوستان عزیز اخیرا نمیگیم خطا نمیکنیم برادر گرامی. سالش 1997 اوپل استرا اف کوزو хетчбек حالت خوب، موتور 1.6 لیتر، коробка передачи механика. ماشین در حالت خوب قرار دارد. لیوک داره ماشین، بالاش وی میشه دوستان عزیز. салонаш тозаакай близ шампан ростӣ кай буд дина буд парӯз буд дада бародар нависа буд ки опелой близ шампан навор кунен ҳамиш дада значит хайна бародар пешниҳод кардем. хоб 2 моҳа документ дорад. савдо дар назди мошин илтимос беҳуда заму назанед, нороҳат мо накунен. иҷа навор ба охир мераса бачаҳо азиз. боқӣ дар амони худоамон лайкотона монен. якта канали фурӯшӣ дорем бачаҳо азиз. 10,000 подписчиёра касе ки мехара ба тавда муроҷиат мепӯшем бачаҳо азиз. скидкаш мекунем, маромат кунем.